Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Имрӯз борш кардам, хостам баҳри шумо навор кунам. Дӯстони азиз, ана ҳамехе гӯштои астағон дора, хомшӯрбо карда ҷӯшондум, баъд гӯштоша гашта гирифтум. Ай овуш. Баъдан як дона пиёз, як дона картошка, як дона сабзӣ, нимта болгарский, ду дона миёна лаблабуни сирх. Ана ҳамихе пиёзу картошкаву болгарскима майда кардум. Баъдан сабзира қатъи лаблабуни сирх ай турштурушак гузарондум. Ана ҳамихе дар сковородка камакак рӯған рехтуму пиёзу болгарскима ҳамихе сирх кардум. Асбабки хомшӯрбои мо худаш намак дора. пиёзу болгарскима намак накардам. Ана ҳамихе хушрук сирх мекунем пиёзу болгарскира. Баъдан лаблабуни сирха қатъи сабзӣ медозему. пиёзам қатъи вош сирх карда мегирем. дӯстони азиз, канали навай. Илтимос дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, лайк бимонед. То ахири навор бо мо бимонед. Иншааллоҳ ки навори мо ба шумо маҳсул мешавад. дӯстони азиз, баъдан як қошиқча намаку 2 қошиқи калон шакар дар зербагмон медозем. Баъдан 3 қошиқи калон томат медозем. ана ҳамихел ҳамаша хушрӯ карда сирх мекунем. шумоам баҳри фарзандо тайёр кунед. иншааллоҳ ки барои фарзандотон маҳқул мешавад. баъдан дӯстони азиз, айови хомшӯрбомон 3 калракак овуша гирифта дар зербагмон мерезему. хушрӯ карда даҳанша бор мекунем. баъдан алови паста мемонем. ҷӯшида меистад.
Якта капусти майдачара хушру реза мекунем. Баъдан дар оби хомшурбомон медозем. Чепия. Кусок капуста пешенок. Кусок капуст. анамихе дӯстони азиз, картошкаҳоамонам медозем. гӯштҳои гирифтагиро хушру майда карда, астағоношу ҷудо карда, баъдан анамихел дар об гашта медозем. боршмон аҷоибот бамазза меояд. ба хӯрданаш сер намекунем. анамихе дӯстони азиз, баъдан зербаки тайёр кардагимона гирифта дар хомшурбомон медозем. анамихе зербакмона дохта зелена майда карда медозему. алови пазда мемонем, ҷӯшида меистад. дӯстони азиз, ҳазор раҳмати худо, ки то ахири навор бо мо будед. иншаалло ки навори мо ба шумо маҳқул шид. анамихел борши мо тайёр. шумоам баҳри фарзандҳо тайёр кунед. дӯстони азиз, имрӯз ашан рафтагӣ будам. ҳамихел суратакан, бозичаан, ҳайкалчаан ҳамиёро тамошо карда навор кардам баҳри шумо. фарзандҳотон мебинанд. хай дӯстони азиз, то наворҳои оянда дар амони Аллоҳ бимонед.
Забить хочется. Кукарку, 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 кукарку. Уточка. Кукарику, кукарику, кукарику.